салом, ахбори имрӯзро манзури шумо мегардонем. имрӯз бо фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси суди шаҳри Хуҷанд Шарифзода Мавҷуда ва раиси суди ноҳияи Деваштич Мирзо Бобозода Ҳабибулло бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судия будан аз вазифаҳояшон озод карда шуданд. ҳамчунин судияҳои суди вилояти Хатлон Давлатзода Искандар ва Расулзода Муҳаммад, судияҳои суди шаҳри Хуҷанд Ализода Эраҷ ва Аминзода Фирӯза бо хоҳиши худашон аз вазифаҳояшон озод шуданд. омадааст дар сомонаи президент.tj. 2 нафар ҷавонони ҷебсавор 3 нафар духтарро дар яке аз кӯчаҳои марказии пойтахт шаҳри Душанбе даштномаҳои қабеҳ намуданд. вобаста ба ҳолати мазкур аз ҷониби раёсати вазорати корҳои дохила дар шаҳри Душанбе як қатор чораҳои дахлдори оперативӣ роҳандозӣ гардида ҷавонони ҷебсаворро муайяну дастгир карданд. номбурдагон ба гуноҳи содир намудашон иқрор намуда иброз доштанд ки дар назди театри опера ва балетаи ба номи Садриддин Айнӣ ба ҷавондухтарон гаппартоӣ ва бадрафторӣ намуданд. суд нисбати ҳар кадоми ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 5 шабонарӯзӣ таъин намудааст. хабар медиҳад Душанбе полисӣ. зимни баргузор намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милисия марди 41-солаи сокини шаҳри Душанбе ки пеш 2 маротиба суд шудааст, бо гумони қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ дастгир карда шуд. ном бурда 15 май дар назди маркази савдои Сафориён бо марди 47-сола ҷанҷол карда ӯро латукӯб намудааст. дар натиҷа ҷабрдида ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. аз рӯи ҳодисаи мазкур тафтишот идома дорад, менависад сомонаи ВКД. рӯзи 16 май 3 ноболиғ ки яке 11-сола, дуюми 8-сола ва сеюми 7-сола буданд, ҳангоми оббозӣ дар руди Душанбе дар ҳудуди маҳаллаи Гулбутта ғарқ шуданд ки дар натиҷа 2 нафар ба ҳалокат расида, нафари дигарашон дар ҳоли вазнин дар бемористон қарор дорад. зимни ҳодиса шаҳрванд Қурбоналӣ Мирзоев худро дар дарё зада 2 бародарон Муҳаммад Расул ва Муҳаммадҷонро аз об берун овард. мутаассифона яке аз онҳо аллакай ҳангоми ғарқ шудан ҷон дода буд. дуюмиро фавран ба маҷмӯаи тандурустии беморхонаи Истиқлол интиқол доданд ва ҳоло дар шуъбаи эҳёи ин бемористон бистарӣ аст. иттилоъ додааст сомонаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода. бар асари фаромадани ярд дар ноҳияи Деваштич 5 нафар ба ҳалокат расиданд. ба иттилои кумитаи ҳолатҳои фавқулода, ҳодиса 17 май ногаҳонӣ рух дода, дар натиҷа соҳиби хона, модари хонадон бо 2 фарзанди 10 ва 11 солааш ва ҳамсоязани 21 сола ҳамроҳ бо фарзанди ширхорааш ки зери лой монда буданд, ҳалок шуданд. сабаби он бунёди боғ дар теппаи хона гуфта мешудааст. яъне соҳиби боғ теппаи паси хонаи худро аз ниҳолҳо сабз кардаву қоидаҳои бехатарӣ ва агрономии обёриро риоя накардааст. оби зиёд тадриҷан заминро нарм кардаву теппа лағжидааст, мегӯяд Радиотоҷ.tj. имшаб соати расо 12 бо вақти Душанбе 65-умин даври аввали ниманиҳоии озмуни байналмилалии Евровидение оғоз мегардад. ин озмун дар Роттердами Нидерландия то рӯзи 22 май идома хоҳад кард ва дар ин давр намояндагони 16 кишвар ширкат карда 10 нафари онҳо ба даври дигарро хат хоҳад гирифт. طبق نقشه زوده تاجیکستان منیژه سنگین امشب روسیه را با سرود Russian Women نمایندگی میکند. 65مین دور اول نیمه‌نهایی آزمون بین المللی یورویدینیه را میتوانید توسط شبکه یکم تلویزیون روسیه و سامانه یک تیوی نقطه را مستقیما تماشا کرده باشید. آمده است در خبر رادیوی تاجیکستان. تماشابینان عزیز تشکر که شما با ما بودید. شهر را فراموش نکنید و با کانال ما ابونه شوید تا از خبرهای روز با خبر باشید.